ҳақиқатҳои ҷолибе дар ҷаҳон вуҷуд дошта ва хоҳанд дошт, ки мо мумкин аст ба онҳо таваҷҷӯҳ накунем, аммо донистани онҳо барои мо ҳаяҷонангез ва ҷолиб мебошад. ин қисмати ҳафтуми маълумоти умумӣ аст. хоҳишмандем то охири видео ҳамроҳи мо бошед. оё медонистед ки бузургтарин артиши дунё артиши чин аст? бо 2 миллиону 480 ҳазор нафар нерӯ мебошад. оё медонистед ки кабутари мода агар танҳо ва дур аз ҳамҷинсони худ бошад, наметавонад тухм гузорад. аммо агар худро дар оина бинад ва тасвири ин ки кабутари дигаре вуҷуд дорад, тухм мегузорад. оё медонистед ки сатҳи шаҳри Мехика солона 20-25 сантиметр нишаст мекунад? оё медонистед ки пӯсти себ 5 баробари себ витамин дорад? оё медонистед ки дар Новозеландия гӯсфандон бештар аз одамон ҳастанд? ба ҳар як фард тақрибан 6 гӯсфанд мерасад. оё медонистед ки волейбол дар Амрико соли 1895 ихтироъ шуд? оё медонистед ки тимсоҳҳо барои ин ки битавонанд дар оби амиқ беҳтар шино кунанд, сангреза ё санг мебаланд? оё медонистед ки дандонҳои кӯсамоҳӣ аз фӯлод ҳам сахттар ҳастанд? оё медонистед ки суръати оби даҳоне ки ҳангоми атса аз даҳон хориҷ мешавад 160 километр дар як соат аст? ташаккури зиёд ки ин видеоро тамошо кардед. агар ба шумо писанд омад, лайк гузоред, узви канали мо шавед, зангуларо фаромӯш накунед, то ки аз видеоҳои баъдӣ огаҳ шавед. ҳар куҷое ки бошед, худо нигаҳдор ва мададгоратон бошад.